ҳафтаи гузашта дар саросури кишвар 8 март рӯзи модар таҷлил карда шуд. Дар ҷамоати ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров низ ин идро бо шукӯҳу шаҳомати хоса ҷашн гирифтанд. Дар чорабинӣ намояндагон аз мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, фаъолзаноне ки дар рушди соҳаи маориф, тандурустӣ ва касбу кори гуногун фаъолият мебаранд иштирок карданд. Сароғоз намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати ноҳияи Бобоҷон Ғафуров табрикоти раиси ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Зариф Назириро ба саҳми ҳозирин расонид. таъкид гардид ки имрӯз мақоми зан дар ҷомеа баланд гардида, дар ҳамаи соҳаҳо нақши он бузург аст. Хусусан дар соҳаи тандурустӣ фаъолияти зиёди кормандонро занҳо ташкил медиҳанд. модарону бонувони арҷуманд, пай ҳам омадани ду ҷашн рӯзи модар ва наврӯзи хуҷастапай дар кишвари ишъосои мо худ рамзи баҳори шукуфони сарзамини аҷдоди мо мебошад. зеро зан модар худ гул ва баҳори зиндагии башар аст. ҳамаи шумоён гулҳои ҳамешабаҳори боғи зиндагӣ, занону модарон ва бонувони ноҳияро ба ифтихори бузургдошти рӯзи модар ва фарорасии ҷашни ҷаҳонии Наврӯз ки бо гузашти якчанд рӯз ба дилу ҷони мо шодию фараҳ меорад, самимона табрик гуфта бароятон саломатӣ, хушбахтӣ, саодатмандӣ ва рӯзгори ободу осуда орзу менамоям. идатон муборак бошад, модарону хоҳарони азиз. дар чорабини бонувон ҳамдигарро бо рӯзи бузургдошти модар табрик намуда, таъкид бар он доштанд ки аз шарту шароити мавҷуда истифода бурда барои рушди соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ саҳми худро мегузоранд. зеро модарбузургони тоҷик фарзандони номвару абармардро тарбия намудааст ки дар таърихи миллати тоҷик бо кору пайкори шоиста ном гузоштанд. фасли баҳор бо чатри гулрезаш ба диёри биҳиштосои мо бо як қатор идҳои бузург қадам ранҷа намуда истодааст ки яке аз онҳо рӯзи модар мебошад. аз ин фурсати муносиб истифода бурда ҳамаи модаронро бо рӯзи модар самимонаву сидқидилона шодбош мегӯям ва хоҳони онам ки илоҳо модарони мо ҳамеша нигаҳбону соябони ҳар як хонадони мо бошанд. дар поёни чорабини шеъру суруд дар васфи модар садо дода шуд ки тӯҳфаи арзанда барои модарону хоҳарон буд. ҳамасола дар ҷамоати ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар арафаи таҷлили рӯзи модарон кору пайкори занонро дар ҷомеа қадрдонӣ намуда ин гуна чорабиниҳоро баргузор мекунанд. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Ганҷина Олимова, Наимҷон Аюбов барои барнома иттилоотии хабар.